салом ҳаводорон ва дӯстдорони барномаҳои шабакаи Баҳористон, барномаи навбатии донишварро манзуратон мегардонем. ва бинандагони азиз, ёдрас мешавем, ин шумораи ҳафтуми барномаи мо аст. баъд аз чанд лаҳза иштирокчиёни навбатиро ба саҳна даъват мекунем. бо мо бошед. иштирокчии таҳти рақами 1 Саидҷавод Самадов. иштирокчии таҳти рақами 2 Амирбек Нурмамадов. иштирокчии таҳти рақами 3 тамошобинони азиз Муслим Файзихонзода. ман шуморо хушомадед мегӯям ба барномаи навбатии донишвар ва боварии комил дорам ки албатта шумо имрӯз яке аз иштирокчиёни фаъол дар барномаи донишвар ба саволҳои мо посух мегӯед, сатҳи дониши худро месанҷед. албатта аз миёни шумо мо як нафарро ба даври дуюм роҳ медиҳем. шумо иштирокчиёни шумораи ҳафтуми барномаи донишвар ҳастед. бори дигар ёдрас мешавам ва тамошобинони азиз ёдрас мешавем ки иштирокчиёни барномаи навбатии мо хонандагони литсеи донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳастанд. мавзӯи барномаи имрӯзаи мо математика, нозукиҳои он ва ҳарчи вобаста ба ин фан аст. саволҳо боварии комил дорам ки албатта иштирокчиёни мо омода ҳастанд, ба саволҳои мо посух мегӯянд. ман барои шумо дар идомаи барнома барорро мехоҳам. шумо омода ҳастед барои посух гуфтан ба саволҳои мо? мо омодаем. бале, мо омодаем. барои шумо барор. бинагони гироми, инак мегузарем ба қисмати саволу ҷавоб. бо мо бошед. саволҳо ба иштирокчии таҳти рақами 1 Саидҷавод Самадов. хуб таваҷҷӯҳ мекунем ба саволҳо, баъдан посух мегӯем. саволи аввал барои шумо. аввалин зани математик Гипатия буд. мегуфтед ӯ дар асри чанд зиндагӣ кардааст? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: 1 мелодӣ, 3 мелодӣ, 5 мелодӣ, 7 мелодӣ, 8 мелодӣ ва 11 мелодӣ. ман омодаам. ҷавоби ин савол 5 мелодӣ мебошад. ба андешаи шумо 5 мелодӣ. бале. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ бикунед. дар ҷумҳурии мардумии Чин талаффузи рақами 4 ва 0-ро дӯст намедоранд, зеро он ҳангоми талаффуз маънои дигарро низ ифода мекунад. кадом маъноро ифода мекунад ин рақами 4 ва 0? варианти А марг, варианти Б тарс, варианти дигар хавотир шудан, сиёҳ кардани нафари дигар ва ятим будан. ба андешаи ман маънои маргро дорад. ба андешаи шумо маънои маргро дорад. бале. рақами 4 ва рақами 0. бале. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. аввалин маротиба ин аломатро математики амрикои Роберт Умрекордон дар соли 1557 истифода бурд. кадом аломатро аввалин маротиба соли 1557 истифода бурд? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: ҷамъ, тарҳ, зарб, тақсим, баробар ва каср. аввалин маротиба соли 1557 Роберт Умрекордон аломати баробариро кашф кард. яъне аломати баробарӣ буд. бале. каср не? не, баробарӣ. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем. дар иёлоти муттаҳидаи амрико ҳамасола як рӯзи моҳи мартро ҳамчун рӯзи математика ҷашн мегиранд. ҳарчанд ин сана аз соли 1987 ҷашн гирифта мешавад, аммо то ҳол онро расман тасдиқ накардаанд. ин кадом сана аст? 25 январ, 14 март, 16 июл, 5 сентябр, 20 ноябр ва 16 декабр. саволҳо мантиқӣ ҳастанд ва кӯшиш бикунед шояд ҷавоби савол дар дохили савол шояд бошад. рӯзи 14 март. 14 март ба андешаи шумо? бале, аз ҳамон савол маълум аст ки дар моҳи март, яъне як кӯмак буд барои шумо. 14 март
این ҳамасола аз шурӯъ аз соли 1987 дар ایالات متحده آمریکا همچون روز ماتماتیکا جشن گرفته می شود. با فکر شما و هرچند که رسما تصدیق نشده است، یعنی همه ساله این سند تجلیل می گردد. سوال پیشنهاد میکنم برای شما، مثال پیشنهاد میکنم و بعدا این ورقه را، این سوال من با اشتراکچی تحت رقم 1 پیشنهاد می نمایم، باید جوابی این رو برای ما گفته باشند. توجه، من سوال برای شما پیشنهاد میکنم. 100 طرح 100 جمع 10 ضرب 50 طرح 100. وریانت ها 0 17 25 90 120 400. مرحمت. جواب این سوال 400 می باشد. خب آخرین جواب شما؟ جواب 400. 400. اول ما ضرب رو کار میکنیم. 10 ضرب 50 500. 100 مینوس 100 0. 500 مینوس 100 400. سلامت باشین. تشکر برای شما. بعدا ما جواب درست برای شما خواهیم گفت. میگذاریم با سوال دیگر. دکتر 3 سوزاندارو رو در فاصله 30 دقیقه گذرانید. دکتر همگی چند دقیقه وقت خود را صرف کرد؟ توجه به وریانت ها: 50 دقیقه، 60 دقیقه، 90 دقیقه، 93 دقیقه، 95 دقیقه و 100 دقیقه. در اینجا 60 دقیقه با اندیشه من 60 دقیقه، یعنی در فاصله 30 دقیقه سوزانداروی یکم را میگذراند. 30 دقیقه پس سوزانداروی دوم را و بعد از آن با 30 دقیقه پس سوزانداروی سوم، یعنی جواب 60 دقیقه می باشد. 60 دقیقه با اندیشه شما. بله. سلامت باشیم. بینندگان عزیز، ما سوال‌ها رو به اشتراکچی تحت رقم 1 پیشنهاد کردیم. اینک ما جواب‌های سوال‌ها رو برای شما پیشنهاد میکنیم. توجه. سوال اول برای شما پیشنهاد شد. اولین زن ماتماتیک گیپاتیا بود و میگفتید او در عصر چند زندگی کرده است. گفتیم وریانت ها را برای شما پیشنهاد کردیم، شما انتخاب کردید 5 میلادی. این جوابتون درست است. سوالی بعدی برای شما پیشنهاد شد. در جمهوری مردمی چین تلفظ رقم 4 و 0 را گفتیم دوست نمیدارند، زیرا آن هنگام تلفظ معنای دیگر را نیز ifade میکند و وریانت ها را پیشنهاد کردیم، شما انتخاب کردید که این یعنی مفهومی مرگ رو ifade میکند. خب بله. در حالت دیگر و این جوابتان نیز درست است. درست است. سوال سوم برای شما پیشنهاد شد. اولین مرتبه گفتیم این علامت رو ماتماتیک آمریکایی روبرت ریکاردوم در سال 1557 استفاده برد. کدام علامت رو گفتیم و شما انتخاب کردید برابر. بله بله. باور دارید که همین برابر است. بله، سال 1557. و این علامتی برابر است. تماشابینان عزیز، واقعا هم این جوابتون هم درست است و در ایالات متحده آمریکا همه ساله یک روزی ماه مارت رو همچون روزی ماتماتیکا جشن میگیرند و گفتیم هرچند که از سال 1987 این سند جشن گرفته می شود در این مملکت، اما تا حال رسما اون رو تصدیق نکردند و شما واقعا هم جواب درست انتخاب کردید. 14 مارت بود و با قول 60% جواب در داخل سوال بود و شما توانستید که پیدا بکنید. سلامت باشید، این جوابتون نیز درست است. و سوال پنجم برای شما پیشنهاد شد. 100 طرح 100 جمع 10 ضرب 50 طرح 100 برابر چند؟ انتخابی درست کردن 400. سوال آخرین برای شما پیشنهاد شد. دکتر 3 سوزاندارو رو در فاصله 30 دقیقه گذرانید. دکتر همگی چند دقیقه صرف کرد و شما انتخاب کردید 60 دقیقه. 60 دقیقه. این جوابتون واقعا هم درست است. سلامت باشین. سوزاندارو رو دکتر گذرانید، 30 دقیقه منتظر شد و سوزانداروی دوم رو گذرانید و 30 دقیقه دیگر منتظر شد، سوزانداروی سوم رو گذرانید و در مجموع 60 دقیقه رو به قول
духтур истифода кардааст. Инак тамошобинони азиз, баъд аз чанд лаҳза саволҳои навбатиро ба иштирокчии таҳти рақами 2 Амирбек Нурмамадов пешниҳод мекунем. бо мо бошед. шумо омода ҳастед? бале. таваҷҷӯҳ ба саволҳое ки барои шумо пешниҳод мешавад. муаллифи аввалин китоби арифметикӣ ки аст? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. Магнитский, Эндрю Уайлс, Алан Тюринг, Анри Пуанкаре, Дэвид Гилберт ва Фибоначчи. ба ақидаи ман Магнитский мебошад. ба фикри шумо Магнитский. саволи дигар. дар таърихи математика саҳми ин оила назаррас аст, зеро аҳли ин оила математик буданд. ин кадом оила аст? Бернулли, Пифагор, Леонард Эйлер, Архимед, Евклид. оилаи Бернулли. оилаи Бернулли ба андешаи шумо. бале. саволи дигар. яке аз олими математика соати 8 хоб кард. соати зангдор 9 рӯз ӯро аз хоб бедор кард. олим ҳамагӣ чанд соат хоб кардааст? 1, 2, 5, 10, 13, 15. ба ақидаи ман 13 соат мебошад. 13 соат ба андешаи шумо. бале. саломат бошед. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем. Рене Декарт, Лейбниц, Франсуа Виет, Лобачевский, Эварист Галуа, Гаус. кадоме аз ин 6 нафар олими математика буданд? кадоме аз ин 6 нафаре ки ман номбар кардам олими? ба ақидаи ман ҳамашон. ба андешаи шумо ҳамаашон. бале. саломат бошед. бинандагони азиз, саволи навбатӣ ба иштирокчии таҳти рақами 2 низ мисол аст. мисолро пешниҳод мекунем ва мебинем ки то кадом андоза азодаи он мебарояд. 150 зарби 50 тақсими 1 тарҳи 500. марамат, баробари чанд ман вариантҳоро барои шумо пешниҳод мекунам. 1000, 2600, 3000, 4300, 7000 ва 9250. ба андешаи ман ин 7000 мебошад. барои он ки аввал тақсимро иҷро мекунем. 50 тақсими 1 ин 50 мебошад. баъд зарбро 50 зарби 100 57500 мебошад. ба 7500ро ба 500 минус мекунем. 7000 мебошад. саломат бошед. ташаккур барои шумо. саволи навбатӣ ба иштирокчии мо пешниҳод мешавад. агар мо 12 моҳро муқоиса кунем ба 1 соат. таваҷҷӯҳ бикунед, савол мантиқӣ аст, бисёр ба ихтисосе ки шумо интихоб кардед наздикӣ дорад. агар мо 12 моҳро ба 1 соат тақсим кунем, 15 дақиқа аз чанд моҳ иборат аст? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. 1 моҳ, 3 моҳ, 5 моҳ, 7 моҳ, 9 моҳ. хуб, ин 3 моҳ мебошад. барои он ки 1 соат ба 60 дақиқа баробар аст ва 60ро ба 15 тақсим кунем, ин 4 мебарад. 12ро тақсими 4 мекунем, 3 мебарад. 3 моҳ. саломат бошед. ташаккур барои шумо. инак тамошобинони азиз, иштирокчии таҳти рақами 2ро низ мо шунидем ва ба 6 саволе ки барояшон пешниҳод кардем барои мо ҷавобҳоро гардонданд ва ҳоло мо мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 2 Амирбек Нурмамадов ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардонед. саволи аввал барои шумо пешниҳод шуд. муаллифи аввалин китоби арифметикӣ ки аст? шумо интихоб кардед Магнитский. ин ҷавобатон дуруст аст. саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд. дар таърихи математика саҳми ин оила гуфтем назаррас аст, зеро аҳли ин оила математик буданд. ва сухан дар бораи кадом оила рафт гуфтем? шумо аз вариантҳое ки пешниҳод намудем интихоб кардед Бернулли. бале. оилаи Бернулли. ин ҷавобатон низ дуруст аст. воқеан саволи сеюм барои шумо пешниҳод шуд. яке аз
олими математика соати 8 хоб кард, соати зангдор 9 рӯз ӯро аз хоб бедор кард ва гуфтем ин олими математика чанд соат хоб кард ва шумо гуфтед ки 13 соат. ин ҷавобатон мутаассифона нодуруст аст. ҷавоби дуруст 1 соат аст. 1 соат хоб кард. ва саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд. Рене Декарт, Лейбниц, Франсуа Виет, Лобачевский, Эварист Галуа ва Гаусс гуфтем яке аз инҳо олимони фанни математика ҳастанд ва шумо интихоб кардед ҳамаашон. ҷавоби дуруст ҳамаашон аст. Воқеан ҳамаи нафарон омӯзгор ва фаъолони олимони самти математика буданд. Саломат бошед. Ташаккур барои шумо. мо барои шумо як мисол пешниҳод кардем барои иштирокчӣ ва дар баробари ин иштирокчӣ шумо низ метавонистед бинандагони азиз ҷавоби дурустро пайдо бикунед. албатта иштирокчӣ таҳти рақами 2 мисоли пешниҳод намудаи моро кор карданд ва вариантҳоро пешниҳод кардем. буд 1000, 2600, 3000, 4300, 7000 ва 9250 интихоби дуруст карданд. ҷавоби дуруст ин 7000 аст. саломат бошед. беҳтарин. ва охирин саволе ки барои шумо пешниҳод шуд, агар мо гуфтем агар мо 12 моҳро ба 1 соат тақсим кунем 15 дақиқа аз чанд моҳ иборат аст? шумо интихоб кардед 3 моҳ. ин ҷавобатон низ дуруст аст. саломат бошед. муваффақият барои шумо. инак бинандагони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза мешунавем иштирокчии таҳти рақами 3-ро. бо мо бошед. бовар дорем идомаи барнома ҷолиб ва шавқовар хоҳад буд. иштирокчии таҳти рақами 3 Муслим Файзихонзода, шумо омода ҳастед барои посух гуфтан ба саволҳо? албатта. ва тамошобинони азиз, дар ҳар барнома мо такрор ба такрор иброз медорем дар баробари иштирокчиёни мо шумо низ метавонед аз саволҳое ки мо пешниҳод мекунем варианти худро интихоб намоед албатта ва дар сурати дуруст ё нодуруст будан албатта мо ҷавобҳои дурустро барои шумо хоҳем гуфт. ва ёдорас мешавем бори дигар ин шумораи 7-уми барномаи Донишвар аст. то даври дуюм 4 барномаи дигар дар пеш аст. албатта мо барои интихоби иштирокчиён ҳоло имкон дорем ва инак пешниҳод мекунем саволҳоро ба иштирокчии таҳти рақами 3. омода ҳастед? бале. таваҷҷӯҳ ба савол. китобе ки аз он метавон нозукиҳо ва шакли нави мисолу масъалаҳоро омӯхт. ин китоб оғоз ном дорад. бо забони русӣ начала мегӯянд. ва шумо мегуфтед ки муаллифи китоб ки аст? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. Евклид, Магнитский Леонтий, Нина Карловна, Лузи Николай, Гаусс, Гипатия. ба ин саволи шумо ҷавоби ман Евклид мебошад. Евклид мебошад. саволи дигар. аввалин маротиба ки калимаи миллионро ба Аврупо бурд ва шуруъ аз ҳамон замон то ҳол калимаи миллионро дигар ҳамагон истифода мебаранд. аввалин маротиба ҳамин калимаи миллионро ки ба Аврупо яъне ба қавли бурд миёни мардум оммавӣ кард ки онро баъд дигар ҳамагон истифода карданд. таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. Колумб, Веспуччи, Никитин, Марко Поло, Алхоразмӣ. ҷавоби ин саволи шумо Марко Поло. ҷавоби савол Марко Поло ба андешаи шумо. бале. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. дар як оила 2 падару 2 писар аст. дар оила чанд нафар аст? 1, 2, 3, 4, 5, 6. ҷавоби ман 3 нафар. ҷавоби шумо 3 нафар. иваз намекунед? не. саволи баъдӣ. таваҷҷӯҳ ба савол. нависандаи рӯззабоне ки факултаи математика ва физикаи донишгоҳи Москавро дар соли 1936 хатм кардааст чӣ ном дорад? Тургенев, Грибоедов, Солженицин, Бунин, Дэвид Гилберт ва Архимед. Солженицин. Солженицин ба андешаи шумо.
саволи навбатӣ чун анъанае ки дар ин барнома буд, мо барои шумо низ як мисол пешниҳод мекунем. мисол чунин аст, бинандагони азиз, ман як бор барои шумо хоҳам гуфт. 100 зарби 10 ҷамъи 100 тарҳи 1100 баробарди чанд? марҳамат. таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: 0, 10, 100, 150, 1100 ва 1150. ба ин мисоли шумо ҷавоби ман 0 мебошад. ҷавоби шумо 0 мебошад. барои чӣ 0-ро интихоб кардед? 0 ҳамин чунки 100-ро агар ба 10 зарб намоем 1000 мешавад ва бо 100 ҷамъ намоед 1100 мешавад. аз 1100-1100-ро тарҳ намоем 0 боқӣ мемонад. 0 мешавад. ташаккури зиёд. яъне ҷавоби ниҳоии шумо ҳамин аст. бале. ташаккур барои шумо. инак бинандагони азиз, мо саволи навбатиро низ ҷавобашро шунидем ва ҳамин гуна саволи охиринро пешниҳод мекунем. таваҷҷӯҳ ба савол: омӯзиш ва хусусиятҳои рақамҳоро чӣ мегӯянд? карат, стереометрия, периметр, радиус, аксиома ва радикал. ҷавоби ман аксиома мебошад. ҷавоби шумо? аксиома. шояд стереометрия бошад. стереометрия як қисми фанни геометрия мебошад ки шумо ба мафҳуми савол хуб диққат бидиҳед. омӯзиш ва хусусиятҳои рақамҳоро чӣ мегӯянд? шумораи дар геометрия низ бештар рақамҳо истифода мешаванд. баъзе ҳолатҳо ман кӯшиш мекунам ки ҷавобатон дуруст бошад, лекин баъзе ҳолатҳо кӯшиш мекунам ки ҷавобатон нодуруст бошад. лекин ин замон ман намедонам акнун шумо чӣ гуна қабул мекунед. ба ҳар ҳол ман барои шумо кӯмак кардам. ва ҷавоби хуб оварӣ дорам. омӯзиш ва хусусиятҳои рақамҳоро ба андешаи шумо аксиома меноманд. бале. саломат бошед. ва мо 6 саволро ба иштирокчии таҳти рақами 3 тамошобинони азиз пешниҳод кардем. ин лаҳза мебинем ки ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардониданд. саволи аввал барои шумо пешниҳод шуд: китобе ки аз он метавон нозукиҳо ва шакли нави мисолу масъалаҳоро омӯхт. гуфтем ин китоб оғоз ном дорад ва ҳатто мо номи русӣ онро барои шумо гуфтем ки бо ҳамон тарз пешниҳод шудааст, начала, ва шумо интихоб кардед Евклид. ин ҷавобатон дуруст аст. саволи дуюм барои шумо пешниҳод шуд: аввалин маротиба ки калимаи миллионро ба Аврупо бурд, ки баъд аз он дар тамоми ҷо онро истифода бурданд? ва шумо интихоб кардед Марко Поло. бале. ин ҷавобатон низ дуруст аст. воқеан Марко Поло буд. саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд: дар як оила ду падару ду писар аст ва мо гуфтем дар оила чанд нафар аст? шумо интихоб кардед 3 нафар. воқеан ҳам падар фарзанд дорад ва фарзанди ӯ писар дорад. дар оила 3 нафар аст. саломат бошед. саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд: нависандаи рӯззабоне ки факултаи математика ва физикаи донишгоҳи Москавро соли 1936 гуфтем хатм намудааст. ин нафар ки аст? ва шумо интихоб кардед Солженицин. бале. ин ҷавобатон комилан дуруст аст. воқеан ҳам дуруст аст. мо барои шумо як мисолро пешниҳод намудем ва ин саволи панҷум буд ба қавле. пешниҳоди панҷум буд барои шумо. ҷавоби шумо 0 буд. бале. ва ҷавобатон комилан дуруст буд. воқеан ҳам ин 0 аст. саволи охирин барои шумо пешниҳод шуд: омӯзиш ва хусусиятҳои рақамҳоро чӣ мегӯянд? вариантҳоро пешниҳод кардем. шумо интихоб кардед аксиома. ҷавоби дуруст ин стереометрия буд. ҷавобатон нодуруст буд. инак бинандагони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза ба студия бармегардем ва ғолиби даври дуюмро муайян мекунем. бо мо бошед. ва ҳамин тавр мо иштирокчии таҳти рақами 1 Саидҷавод Самадов ба даври дуюми барномаи Донишвар роҳ додем. табрик барои шумо, муваффақият ва пешдастӣ кардед. барои мо ҷавоби дурустро гуфтед.
беҳтарин ташаккур барои иштирокатон. Бисёр шодем ки дар барномаи мо ширкат кардед ва марҳамат андешаи шуморо нисбати барнома мешунавем. иштирокчии таҳти рақам 1. марҳамат, барнома чӣ гуна буд? Кадом савол душвор буд? чӣ тавонистед ки ба худ бигиред аз ҳамин барнома? сараввал миннатдории худро ба телевизиони Баҳористон ва ташкилкунандагони ин барнома баён менамоям, чунки барои мо хонандагон чунин барномаҳоро ташкил мекунанд ва мо дар ин барномаҳо омада сатҳи саводи худро месанҷем ва дониши худро сайқал медиҳем. мо мехоҳем ки чунин барномаҳо зиёдтар шаванд. саломат бошед. ташаккур барои шумо. марҳамат, андешаи иштирокчии таҳти рақами 2 мешунавем. аз телевизиони Баҳористон хеле миннатдорем ки чунин барномаҳои шавқовар барои ҷавонон пешкаш мекунанд. бале, ва гуфтанӣ ҳастам ки ба мисли ҳамин барномаҳои бисёр. саломат бошем. хуб, марҳамат шумо. дар ин барномаҳо мо дониши худро месанҷем ва сайқал медиҳем. ман аз номи худ ва ҳамсинфонам бори дигар миннатдории худро ба ташкилкунандагони чунин барномаҳо мерасонам ки барои мо ҷавонон чунин барномаҳои шавқовар пешниҳод намуданд. ташаккур барои шумо. бинагони азиз, ин буд шумораи 7-уми намоиши донишвар ва ёдрас мешавем иштирокчиёни барномаи навбатии мо буданд хонандагони литсеи донишгоҳи миллии Тоҷикистон. то барномаи баъдӣ тансиҳат ва хонобод бошед. хайр.